ҳамёрони азиз, як навори ман ба шумо пешниҳод мекунам аз манзараҳои вилояти Гиресун. дарони кӯҳ мана дар поёни истодагӣ болоро бинед чӣ хел базеб. Ҳама пур аз дарахти фундук аст. Мана ҳамино ҳама кӯҳ фундук аст. Соҳиб дорад ҳамаи ҳамин фундукпарварӣ аст. Фундук бениҳоят даромади нағзоша аст. Мана ҳавои ҳамаш фундук аст. Чунки фундук осон парвариш мешудааст, даромади хуб доштааст. Ва мо омадем дарони дара. Дар дарони дара мана хел дарё дидем ва ман пеши дарё фуромадам то ин ки ба навор гирам дарёчаро. Ба шумо нишон диҳам дарони дарё моҳичаҳо ҳаст. анҷо моҳичаҳо рафта истоданд. калон моҳӣ несту моҳичаҳо бисёр аст. мана агар шумо на заҳмате дарони об пури моҳича аст. ана аз боло чашма будааст. бо мана ҳамин қубурҳои пластмассӣ яъне ки шланг аз дарони ҳамун ҷангал гузаронда аз чашма об овардаги буданд. ин дарё дар натиҷаи чашмаҳо ба амал мегӯяд, чунки дарёча ҳаст. заминаш мана пешаш ина таги пои мо тар аст. ҷое ки соя аст тар аст, ҷое ки офтоб аст хушк аст. чел овози форам дорад бинед дарё. манзараҳои зебо болоба хонаам будааст. бинед ино ҳамин як одам да ҳазор заминаш аст гектараш. аз бобоҳояш мондагӣ будааст. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворе аз манзараҳои зебои вилояти Гиресун.